аз миёни 96541 довталабе ки дар маркази миллии тестӣ сабти ном шуданд, дар ниҳоят 48734 нафарашон сазовори номи донишҷӯӣ шуданд. масъулони маркази миллии тестӣ имрӯз 4 август дар нишасти хабарӣ гуфтанд ки беш аз 20 000 нафар бо сабаби нарасидани холи дохилшавӣ натавонистанд аз имтиҳонот гузаранд. бо вуҷуди ин беш аз 16 000 ҷой дар мактабҳои оливу миёнаи махсус холӣ боқӣ мондаанд. довталабоне ки мехоҳанд дар давраи иловагӣ ширкат кунанд метавонанд рӯзҳои 18 ва 19 август барои ишғоли ин ҷойҳои холӣ имтиҳон супоранд. пас аз ин ки бо тақсимоти такрорӣ ки ҳам дорем, ин омор тағйир меёбад, дар назар дошта бошед. раҳбарияти маркази миллии тестии назди президент гуфт ки имсол аз рӯи нақша бояд 64939 нафар ба мактабҳои олӣ ва миёнаи касбӣ дохил шаванд. ҳамчунин абдувосит юлдошев, ёрдамчии раҳбари ин марказ сару садоҳо дар мавриди ҷой доштани ҳолатҳои фасодро рад карда гуфт ки дар низоми имтиҳоноти марказонидаи дохилшавӣ касе қодир нест ки ба натиҷаи довталабон таъсир расонад. масъулони маркази миллии тестӣ мегӯянд, санҷиши дониши довталабон таи солҳои ахир нишон додааст ки сатҳи фаҳмишу дониши онҳо боло рафтааст. мо тасмим гирифта истодем ки сатҳи гӯем ки мушкилоти саволномаҳои тестиро тадриҷан баланд бардорем ва таҳлилҳои мо нишон доданд ки аз баъзе фанҳо дар ҳақиқат яъне пешравӣ ҳаст нисбат ба солҳои қаблӣ. сатҳи дониши довталабон баланд рафтааст ва дар ин фанҳо албатта мо кӯшиш мекунем ки дар солҳои оянда сатҳи душвории саволҳоро дигар хел кунем. соли ҷорӣ тавассути маркази миллии тестӣ 81 муассисаи оливу миёнаи касбии кишвар аз ҷумла 34 мактаби олӣ ва 47 мактаби миёнаи касбӣ донишҷӯ қабул кардааст. соли панҷум аст ки довталабон дар тоҷикистон тибқи низоми муосир қабул, яъне тавассути маркази миллии тестӣ барои роҳ ёфтан ба донишгоҳ рақобат мекунанд. шодмон ятим, озодӣ, душанбе.